бахтиёр раҳматуллоев мусиқинавоз ва роҳбари бадеии Кохи фарҳангии ба номи Абӯабдуллоҳ Рӯдакӣ аз олам даргузашт. Яке аз ҳамкорони марҳум дар таъиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт: раҳматуллоев як ҳафта қабл дар шиддати фишорбаландии ғайриинтизор дучори сактаи мағзӣ гардиду дар бемористон бистарӣ карда шуда буд. Нимаи ҳафтаи гузашта дар ҳолати кома қарор гирифтанд ва дар беморхонаи шаҳрӣ бистарӣ карда шуданд. Бо ҳамин дигар ба по наистоданд ва имрӯз ҷон ба ҳақ супурданд. Аз марги нобаҳангоми раҳматуллоев мо ҳамкорон андӯгин ҳастем, гуфт ҳамкори марҳум. Бахтиёр Раҳматуллоев 23 майи соли 1967 дар шаҳри Хуҷанд дар оилаи зиёӣ таваллуд шудааст. Соли 1989 омӯзишгоҳи мусиқӣ ҳозира коллеҷи санъати шаҳри Хуҷандро хатм намуда дар ансамбли эстрадаи рақсии Шабнам ҳамчун роҳбари мусиқӣ оғоз намудааст. Соли 2004 роҳбари бадеии ансамбли садои суғди раёсати фарҳанги вилоят таъин мегардад. Аз моҳи майи соли 2008, яъне аз рӯзи ташкилшавии муассисаи фарҳангии давлатии Кохи ба номи Абӯабдуллоҳ Рӯдакӣ таъин гардида, то инҷониб ҳамчун роҳбари бадеӣ фаъолият дошт. раҳматуллоев соли 2009 ба унвони аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз шуд. Инчунин бо дипломи ҳунарпешаи беҳтарини эстрадаи вилояти суғд аз ҷониби вазорати фарҳанг қадрдонӣ гардидааст. Қарор аст пагоҳ соати 11 ҷанозаи ҳунарманди суғдӣ ба хок супорида шавад.